дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Рафтем. дар ҳошияи рафтанҳои Месси аз Каталония атрофи ин мавзӯъ гапу калочаҳо дар фазои иттилоотиву маҷозӣ афзун меёбаду ҳар кас ба таври худ қазияро шарҳ медиҳад. гумонам ин тобистон сермуҳокиматарин мавзӯъ дар фазои интернетӣ маҳз тарки майдони Камп Ноу кардани бузургтарин футболбози таърихи бошгоҳи Барселона Лионел Месси хоҳад буд. ҳеҷ кас ба боқӣ мондани аргентинӣ дар ин даста бовар надорад. ҳатто худи Месси. ба тақдири Роналд Куман, Месси маҳз зери ҳукмронии ӯ бошгоҳро тарк мекунад ва 10 солаҳо пас одамон мегӯянд ки дар давраи ҳоландӣ Месси аз даста рафт. ин аввалин доғе дар варақаи карьераи ҳоландӣ хоҳад шуд. Куман дирӯз дар нишасти матбуотӣ вазъи қазияи мазкурро боз ҳам ба риштаи баҳс кашид, вале мисле ки Куман тамоман хостори рӯй додани ин ҳолат нест ва чӣ нерӯе ки дорад барои аз даст надодани футболбоз сарф мекунад. ӯ гуфтааст ки ман ба боқӣ мондани Месси дар даста бовар надорам. инро ба он хотир мегӯям ки ӯ феълан беҳтарин бозингари даста аст ва маълум аст ки барои пешравии бошгоҳ кӯшиш дорад. ба ман ӯро мураббигӣ кардан писанд аст. агар шумо ҳар рӯз дар вақти тамрин сатҳи касбии ӯро бубинед, боваратон намеояд. албатта ӯ ҳанӯз кӯчак буд ки ба Барселона омад ва ман то ҳол ӯро бо пираҳани бошгоҳи дигар надидаам, гуфтааст Роналд Куман. вақте Куман бовар надорад, пас ҳеҷ умеде ба боқӣ мондани Месси вуҷуд надорад, чун бошгоҳ ҳоли ҳозир на қудрати Мессиро бо пул хабидан доранд, на ягон ба истилоҳ мотиватсияи дигар ки ӯро ҳайрон карда тавонад. баъди чанде Месси Ауди Фрейзер. қиссаи газиданҳои Тайсон аз гӯши рақиби то ҳол оштинопазираш Эвандер Холифилд дар соли 1997 ки ба маҳрумсозии Майк Тайсон аз бокс тӯли чанд муддате ба бор овард, то ҳол ҳалли худро наёфтааст ва мӯйсафедон мехоҳанд ҳамакнун дар сину соли ба ҷое расида ин қазияро ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. ин албатта дар партави тиҷорат ва ба борории пули ҳангуфта ташкил хоҳад шуд. сину соли боксчиҳо ҷамъоҷам 112 солро дар бар мегирад. 54 солаш аз Тайсон асту Холифилд ҳоло даврони 58-солагии умри худро сипарӣ мекунад ва пули калонро бинед ки мӯйсафедон пеши чашмони набераҳои худ ба ҳам занозанӣ мекунанд. ки чӣ гунае гуфтем инро қудрати пул ҳал карда метавонад. онҳо бо ҳам 2 маротиба рақобат карданд ва Холифилд дар аввалин рақобат ғолиб омаду бори дуюм Тайсон аз ғояти зарбаҳои сахти ҳариф тавонаш хотима ёфту гӯши Холифилдро то хун рехтан газид. ба иттилои пойгоҳи хабарии зисан, ҳоло боксчиҳо аз Дубай барои рақобат даъватнома гирифтанд ки ба маблағи пешниҳодшуда ҳеҷ имкони рад кардан вуҷуд надорад. гап сари беш аз $200 миллион барои 2 нафар меравад. ташкилотчиҳо ё худ шайхҳои пулдор бар он боваранд ки рақобати онҳо дар нисбати рақобати Тайсону Рой Ҷонс тамошобини бештар ҷамъ мекунад. вақте гап сари $200 миллион меравад, пас Тайсон бо дандонҳои тезу Холифилд бо гӯши оҳанин рӯи ринг хоҳад омад, чун пули калон пушти худ ҳатман хунрезӣ мехоҳад. ҳарчанд санаи рақобат ҳоло маълум нест, вале бовар кунед бобои 89-солаи ман рақами 200-ро дар бари калимаи миллион дида аз бистараш бархост. гумонам Тайсони 54-соларо аз Амрико то Дубай пои пиёда мебарад, чун ӯ пул ном дорад, исми беҷоне аз ҷондорҳо қудратмандтар. Лемпард барои ба даст овардани ҷойи кори нав бо рафиқ ва собиқ ҳамдастаи худ Ҷон Терри мубориза мебарад. дод аз дасти бекорӣ. дастаи Бормут баъди ба қавли халос шуданаш аз ситами сармураббӣ Ҷейсон Тиндал ба рӯйхат ё худ ба истилоҳи футболӣ дар шорт листи худ исми Лемпард ва Терриро навишта кардааст ва он ҷо ба қавли калонҳои даста хулосаи ниҳоии худро мебароранд ва маълум хоҳад шуд ки оянда дастаро Терри ҳукмфармоӣ мекунад ё Лемпард. ҳоло Лемпард баъди истеъфояш аз дастаи Челси марҳилаи бекории зиндагии худро паси сар мекунаду Терри бошад ба корҳои сармураббии дастаи Астон Вилла ба сифати ассистент кӯмак мерасонад. ҳарчанд амаки Фрэнк Лемпард Харри Реднап ки замоне ҳамчун мураббии кордон бонгу ном дошт дар ин масъала Терриро аз ҷияни худ дида авлотар мешуморад ва бар он назар аст ки агар ба Терри имконият диҳанд мураббии беҳтарине дар олами футбол кашф хоҳад шуд. агар ман раҳбарии бошгоҳро бар ӯҳда медоштам, дар рӯйхати ман исми Терри дар қатори аввал ҷой дода мешуд. ҳоло ӯ дар Астон Вилла кор мекунад ва ба назар чунин мерасад ки ӯ он ҷо дили нохоҳам кор дорад, чун маҳорати ӯ арзандаи курсии сармураббигист.
гуфтааст Хари Реднап. аз ҷониби амаки Лемпард тавсиф ёфтани Терри шояд баҳси оилавиро ба бор орад, вале ба қавли Мардак ростқавлии худро аз пуштибонӣ кардани нафаре ки Челсиро ба охирин нуқтаи дунё бурд болотар мегузорад. ҳоло ки мо маҳорати мураббигии Терриро надидем, вале дар муқобили ҳунари ланги исботшудаи Лемпард ҳатман Терриро бояд интихоб кард, чун моргазида аз банди аъло бояд тарсад, на аз банде ки ба ӯ монанд нест. бигзор ришта бошад. набарди навбатие ки боз хазинаи Мейвезерро ғанитар мекунад. Мейвезерро ман гуфта будам ки куҷои пул аст ҳамон ҷо меравад, аммо бовар кунед ӯ ҳақ дорад, чун ҳамчун варзишгари беқиёс ва боксчии касбӣ ҳазорҳо бор худро исбот кардааст. акнун навбати он расид ки барои оянда пул бояд ҷамъ кард. ин навбат Мейвезер блогери машҳур Логан Полро ки бояд рақобат мекардан як су гузошту бо репсарои машҳури амрикоӣ ки номи мустаъораш дар фазои мусиқӣ 50 Cent аст ба рақобат пардохтанист. ин албатта дар ҳоле аст ки маблағҳои калони пулӣ пушти ин рақобат меистанд. албатта барои ин рақобат тафовути вазнӣ вуҷуд дорад. Мейвезер дар вазни то 69 кило рақобат мекунаду вазни Кёртис Ҷексон ё худ 50 Cent аз 80 ҳам болост, вале боксчии шикастнопазиро ин мавзӯъ нигарон намекунад. ӯ гуфтааст ки ман медонам ки репсаро бо ман ба ринг баромаданист. агар ин пули калон ба миён меорад, пас дар ин росто ҳеҷ проблемае мавҷуд нест. маро вазн ва маҳорати ин бачаҳо нигарон намекунанд, гуфтааст Флойд Мейвезер. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.